рушди ҷарроҳии инноватсионӣ дар Тоҷикистон. таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид, ки дар он вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони як қатор муассисаҳои тиббию табобатии ҷумҳурӣ, мутахассисони соҳавӣ, ҳайати профессорону омӯзгорон ва доираи васеъи донишҷӯёни донишгоҳи мазкур иштирок намуданд. иброз гардид, ки ворид намудани усулҳои нави ташхису табобат яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустии кишвар ба ҳисоб рафта, баргузории ин гуна ҳамоишҳо баҳри табодули таҷриба ва омӯхтани навгониҳо миёни мутахассисони ин ниҳод мусоидаткунанда мебошад. ҳамчунин гуфта шуд, ки бо фароҳам гардидани дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ давоми солҳои охир бахши ҷарроҳии инноватсионӣ дар мамлакат ба маротиб рушду пешрафт намуда, бо дастовард ва муваффақиятҳои назаррас ноил гардид. дар ноҳияи Данғара зиёда аз 2000 ҷарроҳиҳои реконструктивии пластикӣ, зиёда аз 176 ҷарроҳиҳои пайванди узвҳо ва хурсандиовар аст, ки ҷарроҳии пайванди ҷигар якумин маротиба дар калонсолон дар ноҳияи Данғара шуда гузашт ва бемор хеле худро нақс ҳис мекунад. инчунин ҷарроҳиҳои бариатриро низ мо 2 соли охир ба роҳ монда карда истодаем. дар сатҳи осебшиносӣ ва ортопедӣ умуман иваз кардани буғумҳо, артроскопияи зонуҳо, ҳамаи буғумҳое ки дар инсон ҳастанд, буғумҳои калон, буғуми кострон, буғуми зону ва дигар буғумҳо, буғуми бозу иваз карда мешаванд. яъне ки барои беморон ҳамаи шароитҳо муҳайё карда шудааст ва ин нисбат ба амалиёти нисбат ба он ки дар давлатҳои хориҷа сарсон шуда мераванд як пешравӣ ҳаст ва ин кӯмаке аст ба тамоми шахсони бемори ин системаи такяву ва ҳаракат. дар идомаи ҳамоиши рушди ҷарроҳии инноватсионӣ дар Тоҷикистон, устодони соҳа ва ҷарроҳони шинохтаи кишвар бо маърузаҳои худ дар мавзӯъҳои технологияи пайвандсозии ҷигар, ҷарроҳии муосири фарбеҳии мурбидӣ, технологияи инноватсионӣ дар травматология ва ортопедия, роҳандозии технологияи миниинвазии муосир дар соҳаи саратоншиносӣ, имкониятҳои ҷарроҳии интервенсионӣ дар кардиология, имкониятҳои ҷарроҳии эндоскопӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва амсоли инҳо баромад намуда, бо истифода аз дастгоҳу аёниятҳои замонавии электронӣ, ҷарроҳиҳои нодири гузаронидаашонро бо далелҳо пешкаши ҳозирин гардониданд. имрӯз дар партави сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз тамоми шароиту имкониятҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шудааст, ки беморон ба хориҷи кишвар на, балки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон табобат ва шифо ёбанд. ҳамин тавр дар ҳамоиши мазкур навгониҳо ва дастовардҳои ҷарроҳони кишвар дар самтҳои гуногун мавриди баррасӣ ва муҳокимаронӣ сурат гирифта, усулҳои нави ташхису табобат дар минтақаҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ ҳавасмандӣ зоҳир карда шуд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, ахбор.